Каталоги моро як ҳафтаи дигаш мондагиай. Шансоне ки дар ҳамин каталог шумо регистратсия мешавед, успеҳ кунед. Так шанси калон додагиай компания, акция калон мондагиай. Так шумо регистратсия мешавед аз маҳсулотҳои саломатӣ. Так 999 рублей да заказ мекунед. Пули русӣ қатъ ёки дар Тоҷикистон бошен 128 сомонӣ да заказ офорид мекунед. Якта виртуални карта мегиред. Агар например 2000 да заказ кардед, дута мегиред. Сари ҳар як 999 рублей да якта виртуални карта мегиред. Так ин виртуални картаҳотон қатъи шумо 70% арзон мегиранд маҳсулоти Фаберлика. Баъд ино дар розыгриши калон, дар аксияи калон иштирок мекунанд ки компания так туҳфаҳои беҳтарин мондагиа. Дар ҷои якум iPhone 17 Pro Max мондагиа, дар ҷои дуюм 20 мультиповер мондагиа, дар ҷои так сеюм 20 паравои утюб мондагиа, дар ҷои чорум боша 20 массажёр. Ҳамашон туҳфаҳои качествени қиматанд. ҳаракат кунед духтарҷоно, кадоме ки мехоҳам марҳамат регистратсия шавед, шумо ҳам условиеро иҷро кунед. иншоаллоҳ ки толиятон баланд кунад, соҳиби намақа туҳфаҳои беҳтарин мегардед.